Ассалому алейкум, но мы шоу видео як совети зур метим ва ҳам нишон метим ки чӣ хеле мекора бикунем. Короче, чанд рӯз пеш як бародар як ака обращаться кард ки мисол телеграм каналша оформление кунем, ҷобаҷо кунем. И ака телеграм каналш закрытый буд. Идета 104 нафар подписчик дошт. Қатъи худаш плюс-минус ма 104 кас шуд. Ҳамагӣ 100 кас бигем дошт ва гуфт ки вақте ки мо ягон партияи нава меорем, як чизое ки нава мебарорем меорем, 90 нафари аму мехара. Нигоҳ кунен. Ай 100%, 90% мехаран. 90% одамои чотки, одамои дар корира ҷалб кардагие ки ма хеле да ягон ҷо надида будам. Ман медонистам одамое ки 100,000 подписчик доранд, одамое ки зиёд доранд, где-то бигем 500 кас мехарида ҳавай, 400 кас мехарид, не ки ай 100%, 90% мехаридаги ман да умрам надида будам. Ман даже бовар надоштам ки ҳама хеле кишид. Ана ҳозир маш мода чӣ совет метим ва нишон метим. Ма нишон метим ки чӣ хел телеграм канали закрит мекушоянд. Ма нишон метим ки чӣ хел та ҳамун ссилкаро равон мекунед да шиносот, чӣ изо мекашен, чӣ хел мекунед. Канали ва якара мебини бовар намекунӣ ки ҳами аккаунтро мефурӯшанд, не ки на самом деле ӯ даже да видео гап зада наметавонад, но хеле не меқа па телефонаку видео мекунанд, ама хеле мекунанд чотки. Ма гуфтам ака ман туда гап надорам охи. Ана ака барои он ки ман тудам гап надошта бошам, зур меша ҳами телеграм канали закритира кушой ва да дуруш чизои ҳами будагӣ, чизое ки мефурӯши ягон чизо ҳавая, не ки подписчикои ҳақиқӣ да равон кунем, мисол одамое ки дар ҳақиқат мехаранд. Айхи ҳар кас ҳар чизода не биёин сар мекунем ва ҳамаша нишон метиҳем. Телеграм медрӯем, дар ручка меҷиқем, поён дасти рост. Ира ман сейчас мекунам, создать канал да меҷиқем. Чим мега создать канала меҷиқем. Номи каналтона ягон чиз мемонед, мисол ҳамун мисол номтон Фирӯз Опто мисол. Да иҷа баъд ягон описание менависем. Дале меҷиқем, частный канал мекунем. Сохранить мекунем. Добавить участников, ягон кас уҷа шумо одамо пайдо меша, ягон кас интихоб мекунед ё ки ҳеҷ кара интихоб намекунед, баъд нишон медиҳем чӣ хел далш мекунем. Дале меҷиқем, канали мо сохта шид. Меҷиқем да иҷа еми хел пайдо шид. Барои ягон одам добавить кардан, подписчики меҷиқем, пригласить по ссылке мекунем. Вақти ҳамҷа пригласить по ссылке кардем, скопировать мекунем, ҳами ссылкаро вай нафарда равон мекунем. ё ки метавонем иҷа ссылкаи нав месозем, заявка мемонем. Вақти ягон кас ссылка дод, мо да заявка меяд. Добавить ссылку, амира меҷиқем, копировать мекунем, тамом. Да вай нафар равон мекунем.